Салом алейкум, бародаро. Ина асе гуфтадам да кемтара асе, нархи 450 сум, не ҷидда 450 сум ҷидда, не J5 450 сум, не Honor 550 сум, не Honor 7 550 сум. Не шумо телефони сӯхтагӣ дорин, шикастагӣ дорин, биёрем, болош сумтен, алиш мекунем, метем. Не iPhone, iPhone нархиш 1000 сомон. Неиш Redmi Note 9, Redmi Note 9 1300 сум, Redmi Note 8 1400 сум, неиш A50 1100 сум. На любой модел телефонҳо ҳастанд, бачаҳо, любой чи модел лайкура дар компютер бинасин. Видео ана дар канал форматим, лайкура бизанед, подписаться кунед. Шаҳри Бохтар, телефондори кӯчаи Баҳор. Телефони шикастагӣ дорем, сӯхтагӣ дорем, биёрем, тем, болои су мешавад, хеле ҳам мекунем. Телефони сӯхтагӣ дорем, шикастагӣ дорем, биёрем, тем, хеле ҳам мекунем. На ҳамаи модел телефонҳо ҳастанд, бачаҳо, лайкура бизанед, видеои нав нав мекунем. Шумо вайрона, сӯхтагӣ биёр, алиш, болои су телефони пачка. На запчасть гирифте, запчасть гирифте, ҷо зарани чи вайрона мерам, часоз мекунем, хай бо 500, 600 мерава. Ина бачаҳо, любой модел телефонҳо ҳастанд, тамошо кунед. Телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ биёрем, болои сумте, намешава. Иҷа акай Насилоа запчасть мехара, биёрем, ҳамиҷа боша, мегид, метем то. Ина бачаҳо, меша, любой чи мешина. Бачаҳо, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем. Шумо дамия шаҳри Бохтар, телефонбозори кӯчаи Баҳор, бозори акаи Рустам. Ина бачаҳо, тамошо кунед. Ина любой модел телефон ҳаста, бизанед лайкҳоро, видеои нав нав мекунем. Шумо дамия ина нам ҷанеб кунед, сурати ма, сурати ма дабдурин. Ина инаҷа кнопкагиҳо ҳам ҳаста. Ина бачаҳо, кнопкагиҳо ҳастанд, 150, 145, 160, 165. Инаҷа бо пирог мирог, пичин мичин барои клиентҳо бепул буда мехӯрӣ, камакаки наи. Инаиш камера, инаиш бо суратгирака, инаиш наушника. Ина бачаҳо, камера барои мақсад блогеро дар корш мешавад. Ина любой модел телефон ҳаста, ина бие шаҳри Бохтар, кӯчаи Бор, телефонбозор. Номерои мо 907 89 18 18, вилояти Хатлон доставка.